ассалому алайкум дӯстони азиз. Пешаи сар кардани навориашро мехоҳам хотиррасон кунам, ки шахсое ки замин, хона ё мошини фурӯшӣ доранд, марҳамат WhatsApp ва имои мо ба мо равон кунем, бепул реклама мекунем. Бародаро, наворро тамошо кунем то охирша. Рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур дар 7 километр дар паси бозори Ховарон дар наздикии мактаб. Замин 5 сотиқ заминае, 2 хонаи времянка дора, фундаменти 4 дархона рехтагия, баня ҳоҷатхона дора, забор дора, обу светам дора. Нархи хона 400 000 сомон бо савдо мешавад. Шахсое ки мақсад дар кора занг бизананд, ина номеро дар рӯи экрани шумо. Мегзарем ба навори дига, бародаро. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Кормон, маҳаллаи Гулбута. 3 хона, 1 кухни, душ, подвал, об, свет, пастиани, садик мактаб наздики хона. Нархи хона 295 000 сомон. бо харидори аниқ бошад, бо савдо мешидаед. марҳамат, на суратҳои хона бинен, маъқултон шавад. номерош дар рӯи экрани шумо, занг занед, маслиҳат кунед. ва мо мегзарем ба навори дигар, бародарои азиз. хонаи дигари мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. хона дорои 3 ҳуҷра ва 6 сотиқ замин мебошад. шахсое ки замин харанд, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нархи хона 120 000 сомон бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, савдо мешавад. марҳамат, занг занед, бародаро. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар ноҳияи Фархор, калхози Ленин, участкаи 18. хона аз 3 ҳуҷра, 1 веранд, 1 подвал иборат аст ва заминаш 9 сотиқа. шахсое ки харидорӣ кардан мехоҳед, нархаш 200 000 сомон бо савдо мешавад. ва номерош, марҳамат, дар рӯи экрани шумо. метавонед занг бизанед, худтон маслиҳат кунед, бародаро. ва мегзарем ба навори дигар. замини фурӯшӣ 6 сотиқ дар шаҳри Кӯлоб. нархаш 22 000 сомон. дариҷа рости номи деҳа нависондагӣ нест, иҷада фақат нависондагӣ Самбақахона, пеши мактаби нав. шахсое ки Кӯлобен, фикр мекунам, ки ин минтақаро ё киҷара медонед. марҳамат, занг бизанед. нархаш 22 000 сомон. хонаи фурӯшӣ иборат аз 2 ошёна дар шаҳри Душанбе дар маркази Гулбута, поёни Корвон. 5 дархона, 2 сотиқ замин, душ, туалеташ, кухни дар даруни хона. бародари азиз, хона подвал дора, таъмираш замонавӣ, мактаб барои калон наздикай. нархи хона 375 000 сомон. марҳамат, шахсое ки хона харанд ё замингиранд, марҳамат, занг занед. ва бародарои азиз, имрӯза навори мо ба анҷом мерасад ва дастгирии моро фаромӯш насозед. то навораҳои дигар, худо нигаҳбони ҳаматон бошад.